Э, бародар, намера рада мебинанд, мега ки э, айбай, овози така нака. Ох, чӣ дар озмуни Андалеб 10 балл хол гирифтума айсоби тақлидкорӣ, овози биқа, овози така, мисол, ина овози ник ина. Э, бародар, барои зиндагӣ ман чӣ ҳунаре дорум, истифода мебарам, ки барои пешрави зиндагӣ ма оврума. Хай, баъд чӣ кинем, агани хай ҳунар ки ҳастай, худо истеъдод додай, сарояндагӣ мекунам, ҳажвӣ, ягон ҳажвӣ мекунам, ки мақсад хушбахтии мардум. Кадомера намефура, тамошо накун. Комера намефура, тамошо накуна, ҳамо. Диско. Лаба. Риш доштӣ, ришит ку. Ҳа, бача, риш мемонад дар ин даври қиматӣ. И актёрия, и як го вақт мо бруд мемонем, го вақт риш мемонем, го сала мебандем. Хай, дар рол бозӣ мекунем, дар кор шава мегирем, дар кор нашава места. Хай, як давра гаштем, чакчакем рафиқо. Хай, гуфтан чӣ хел? Гуфтам, қиматӣ шидай, хӯрокам ҳама чи, руған қиматай. Гуфтан, 10 кило руған ба нумуд бигир, бутурошиш кунум, бас турошидимуш. Ҳа, бача, ба ҳамеди 10 литр руған қариб қошуқам бутуроша не. Хай, чӣ мегирӣ барои зиндагӣ? На гарм, на дуздум, талаботи зиндагӣ чи ҳаста, ҳамун як раи дуруста рафтан мегирему. Ҳунар, ман ҳунармандум. Баъд даим интернетҳо мега, э, ту мисол актёри, рол бозӣ мекунӣ, ҳар шӯхӣ мекунӣ, э, мега, ин мусфедаи хеле кадиста, тари чӣ мегӯям? Охи, на, ай ғариб дузида хуб несте, охи. Хай, ҳунармандем, худо истеъдод додай, шод мекунем, истифода мебарем ҳунармона. Дар ҳамин дунёи дурӯза бояд як некӣ, як хандаву як чиз, мақсад, як каса дилша шод кунем гуфта. Хай, ҳамин хела зиндагӣ ҳами. Вале бо кай риш мемонӣ? Бо дар корша 5-6 моҳ мезга, бо ягон роли мусафир дар корша бозӣ кардан, бо риша мемонам, бо дар корша бо бо метрӯшӣ. Бо приз монам, бо мегирам, метрӯшем. Зинда боши, ака. Саломат бошем. Лайкро фуромӯш накунем, барои мо дар хизмати шумоем доимо. Подписаться кунем, бародаро, дастгирӣ кунем. Барои як шод кардани дили халқ ман хизмат мекунам.